Ассаламу алейкум, бародарон, хоҳарон ва подписчикони муҳтарам. Умедворам ки сиҳату саломатен. ҳозир медироем дар дурунаш шуморо нишон медиҳам. Ина бародарон, хоҳарон дар ин ҷо кӯчаи Рамон Набиев, тарафҳои политехникум, бародари мо хуби кардагӣ ҷои баскетбол, волейбол, футбол дар ду этаж ҳастад барои бародарое ки машқ мекунанд, гӯштинг ва дигаро. Ина ҳозир полностью шумода ина ин территорияро нишон медиҳанд. Ҷои калонай. ҳозир бародаро, хоҳаро, касоне ки хоҳиш мекунад футбол бозӣ, касе хоҳиш мекунад баскетбол бозӣ, касе хоҳиш мекунад волейбол бозӣ, адресша менависем, номери телефона менависем. Ҳама вопрос ба телефон занг мезанед, иншоалло шумо полностью мегӯем хел чанд сум. Мо просто айна ин территорияро шумо да нишон медиҳем. ҳозир иншоалло да боло мебароем, да уҷо чи ай. Гӯштингира дар дуюм этаж баромадем. Ина ҳозир меравем дуюм этажа шумо нишон медиҳам. Ина касе ки хоҳишманд аст гӯштингир барои миллат, барои хизмат гӯштинг бозӣ мекунад. Ина бародаро, ина ҷои гӯштинга, ина ҳама чӣ полностью мат ҳама навай. Касе хоҳишманд аст бо мегӯм бародаро, тарафҳои политехникум, улица Рамон Набиев. Ина меоед ҷои калон, хушрӯй, ҳама чӣ шумода ҳастад. Шумо фақат машқ мегиред. Ба фикрам пулам амиқа қимат нестай. Арзона хай номероша мемонам. Ами бародар қати хитона занг мезанед, бифаҳмед как чиму шумо да ҳама мегӯяд. Бо хушрӯй нишонш бидед.